ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед бори дигар ба канали мо. Умед дорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. дӯстони азиз, имрӯза навори мо мешавад аз бозори Корвон, тарафи Тило бозор, 12 дарвоза, 1 ряд, ряди магазинои шишагӣ, магазини рақами 30. 1 ряд магазинои шишагӣ. Магазини рақами 30 меояд либосои кӯдакона. имрӯзу паго 35 сомонӣ шидагиай. Иҷа беҳад борои новинка бисёр омадагиан. Аз ин супас баъди 2 рӯз ино ҳамаш 50 сомонӣ мешаванд. ҳозир бошад 35 сомонӣ. 2 рӯза аз продажа сар додагиан. 35 сомонӣ. Ина бинед чӣ сарафанҷикои хушрӯ омадагиай. Иҷа ҳамаш серазмериян. материалшон ҷинсакай, розви фасона, ина сирхай, сабз, инчунин сиёҳуш ҳастай. бисёр ҳам хушрӯвак. размерош ҳастай то 3-4 солара. ана баъд двойкоҳои бисёр омадагиай. на беҳад двойкошон хушрӯ. иёям 35 сомӣ духтарако. мана майкачаву шортикча то ҳами 1,5-2 солаян. ино рӯзои наздик иншалло ки борои размерои калонам мебиёя. ина бо машмода видео карда нишон метиҳам. дар оянда то 12 солара размер мешава. ина нигоҳ кунед. ина мино ҳамаш новинкан двойко. ина то 4 солара ҳастай. то 8 солара ина бачагӣ размер ҳастай. чанд расветка дора? 35 сомонай. дусе расветка дора. хулас марҳамат, дер накунен. биён духтарако. имрӯзу пагаҳай фақат ами скидка. ай распродажа қафо намунем. марҳамат духтарако. имрӯз чандшанбе, чоршанбе, панҷшанбе ҳами скидка давом дора. хулас метавонед ки омада дер накарда духтарако борора бинед. иҷа бор бисёрай. беҳад бор бисёрай. бо вақте ки хитон меян мебинен бо дигаяй духтарако. бибинед ҳамаи ҳамино двойка, тройка чизе ки мегирен 35 сомон. ана тарафа бинед. ана мино ҳамаш бори навай. ҷа киртачо омадагиай. чӣ киртачакои хушрӯ то 4-5 солара. ана баъд ана ин двойкакоям барои баҳори тирамоҳа нағзай. ай ҳозира арзонай бигирен духтаро. 35 сомонӣ. чанд ранг дора инам. ина бинед луи витоно двойко. ана ина мудо ҳаст. баъд ина болора бинед ҳамаи ҳамино двойкаян. ҳамаи ҳамино нархошон 35 сомон шидагиай. бори дигар такрор мекунам. скидка фақат 2 рӯз давом метия. имрӯзу паго. марҳамат. бор бисёрай. ҳамада мераса духтаро. фақат ки рӯзаша дер накунен ки скидка тамом мешава. баъд ино 50 сомӣ мешаванд ояндада. ина аз язана ваё ягон ташама кушода шумо дахшро нишон метиҳам. метавонед омада гирен. ана спортивкои фасонак 35 сомонӣ то 3-4 сола. ана пижамачаву спортивкачаву хулас ки ҳама намудош ҳастай. бо метавонед хитон фарзандотона биёрен, пӯшонда бинен ва баъдан харидорӣ кунен. барои фурӯшам беҳад нағзай духтарако. метавонед барои касое ки барои савдо мехоҳанд. ина бинед пачка ҳастай. боро размеро омада гирен. як бор дига такрор мекунам. ин навор аз бозори Корвон, тарафи Тило бозор, 12 даромадгоҳ, 1 ряд, ряди магазинои шишагӣ, магазини рақами 30. пешниҳоди шумо шидагиай. марҳамат. ина анами магазин. иҷада ҳама намуд бор ҳаст. диден? ина инош туркияи бо дикчӯҳову наминоям ҳамин нарх 35 сомӣ шидагиай. ҳамаш